Фаберлик? Чӣ ба шумо сразу нагуфтем? Хай майли, гӯш мекунам. Омадам ака. Шумо чанд қашид кор мекунен? Чанд пул шумо кор мекунен? Ҳамаш фаҳмо. Харид кардан дар кор? Барои чӣ? Ман намехоҳам фурӯхтан. Ман намехоҳам фурӯхтан. Дар кор нест фурӯхтан. Чӣ кор кардан дар кор даиҷа? Команда сохтан дар кор? Не, ман намехоҳам. Ман чӣ мехоҳам? Ман пул кор кардан мехоҳам. Кор кардан дар кор? Не, ин кор барои ман нест. Не. Кайки ки шумо кор карден, як результат нишон доден, баъд ман як фикр мекунам.